ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷей. Имрӯз 12 октябри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 159 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағи Алифбонк 158 сомонӣ. Дар имрӯза навормон 12 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархҳо ҳамагӣ аз 70 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. хонаҳои фурӯшӣ дар 65 микрорайон, дар Корвон, дар 102 микрорайон, Чортуд, 7 километр ва дигар ҷойҳои шаҳри Душанбе. ҳавлии фурӯшӣ бо нархи 70 000 сомонӣ. ду хонага бо ремонт дар Душанбе 240 000 сомонӣ, ду хонага бо евро ремонт бо нархи ҳамагӣ 150 000 сомонӣ ва дигар хонаҳои фурӯшии срочин дар имрӯза навормон дида метавонед. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон варианти хуба аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна нашавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 65 микрорайон, кӯчаи Сомон 23 дроб 2. якхонагара духонага кардагиянд бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар даҳум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 10 ошона иборат мебошад. лифт кор мекунад. дар пеши хона мактаби 78 57 77 се мактаб аст ва ду садик, зангула ва офтобак. 100 метр аз хона дур поликлиникаи 1 дар пеши хона, маршруткаҳои 2 54 10 19 56 46 14 қараболо ва бозори Корвон обтовӣ мегардад. ҷойи беҳтарин барои зиндагӣ. деҳқонбозор дар наздикиш ҳамагӣ 500 метр то бозорро мебошад. нархи хона $34000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, документош 100% аст, техпаспорт дорад, дамовои книга дорад. ягон бор хона фурӯхтагӣ ё ба гарав додагӣ нест. аз домсоз харидагием соли 2017 мегӯяд соҳибаш. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. занг занед, пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб дар Файзободи боло. 6 сотиқ замин, документош 100% аст, наздики қитъаи 5 ҷойгир аст. мактаби 27 дар наздикиаш. об, барқ дар наздаш. нархаш бошад ҳамагӣ 70 000 сомонӣ. срочно фурӯхта мешавад ва боз арзон ҳам мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе назди бозори Корвон, рӯ ба рӯи маркази савдои 7 ахтар. новостройка мебошад. бинои 14 ошонага. хонаи фурӯшӣ дар якум блок 8 ошона ҷойгир аст. 72 метри квадратӣ мебошад. нархаш $40000. боз арзон мешавад дӯстони азиз. се хонагаяй, якта хонаш дурун ба дурунай. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. албатта ки нархи хона боз арзон ҳам мешавад. марҳамат дӯстони азиз. боз хотиррасон мекунем ки бино назди раҳи мошингарда, ҳамин бозори Корвон тамом мешавад. ман ҳамин биноҳои 14 ошонагаи новостройка сар мешаванд. ин дар якум блокш ҷойгирай. дар рӯ парои бино маркази савдои 7 ахтарай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон, маҳаллаи Ҷавонӣ. ду кӯли 32 тоннага, яъне дар умум 62 тонна мешавад. ду подвали 5x5 дорад. дар умум 6 дар хона дорад. сеташ ремонт доранд. дарунда ҳамом, сета дигаш бетаъмир. 10 сотиқ замин аст. анҷомхона торуш нопӯшонда. 11 метра ду кӯли 32 тоннага мебошад дӯстони азиз. ва пеши хонада ду мошин санг барои фундамент, як камаз қум. ремонтуш оли 1 солам нашуда. ҷойгир аст дар ноҳияи Хӯросон, маҳаллаи Ҷавонӣ. нархаш ҳамагӣ 260 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Домти Ҷей муроҷиат кунед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон, аниқтараш гӯем дар пушти 7 ахтар. Ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои новостройка. Хона таъмир дорад якум пушти магазини 7 ахтар, якум кӯча 3 этажа новостройкода дар якум ошёна. Ду хонага 57 квадрат. Барқ, об ҳаст. Дар зимистон барқро намекушанд, мегӯяд соҳибаш. Бо таъмир мебошад ва тёплый пол дорад дар дута ҳуҷраш. Ҳама чиз дар наздикии хона мебошад. Нархаш 240 000 сомонӣ ва чӣ хеле ки мебинем, хона таъмир дорад. Марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 102 микрорайон. Ду хонагая се хонага кардагиянд дӯстони азиз, яъне кухня балкон баровардагиянд бо масоҳати 49 метри квадратӣ, лекин бе ҳисоби балкон. Агар балкон ҳам ҳисоб кунем, ай 50 квадрат зиёд мешавад. таъмири хуб дорад. Дар 102 микрорайон тарафи магазини Баҳористон ҷойгир аст. 80-90% чизош меистанд. Дар думи 5 ошёнагаи советӣ ҷойгир аст, дар якум ошёнаш. роҳаш аз пушти хона бо кат тапчани калон болош маҳкам навес кардагӣ, ҳавлича агарро дорад, гирдаш бо панҷара ва дарахтони ороишӣ, мевадор ва гулҳои зебо маҳкам ва оро додагӣ аст. дӯстони азиз, гараж барои 2 мошин дорад, болош маҳкам, подвал, таххонача низ дорад, мактаб, боғча, донишкадаи забонҳо ва бозорчаву поликлиника, таваллудхонаи 3, масҷиди 5 вақта дар наздикияш аст. нархаш 475 000 сомонӣ, боз албатта ки савдо мешавад. ва чӣ хеле ки гуфтем дӯстони азиз, ду хонагая се хонага кардагиянд, аз сабабе ки кухня балкон баровардагиянд. 49 квадрате, лекин беҳисоби балкон. Балконам ҳисоб кунем, 50 квадрат зиёд мешавад. боз кату гаражу дигар чизҳои кардагӣ ҳамашон ҳастанд. подвал ҳам дорад. хулас, барои маълумоти бештар, агар ягон савол доштагӣ бошед, ба рақамҳои соҳиби хона занг занед. рақамҳошон ватсап доранд. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештар номаш Курғонтепа. ду хонага мебошад бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар цоколни этаж қарор аст. дӯстони азиз, цоколни этаж кадоме надонад, ин таги якум ошонаи бинои новостройка мебошад. полу подвал мегӯянд, шои хеле майдача трезача дорад. ина дар рӯи сурат маълум аст. дӯстони азиз, хонаи нархаш ҳамагӣ 150 000 сомонӣ мебошад, боз арзон мешавад. дар тец ҷойгир аст, пушти магазини Ёвар, назди мактаби 12. ремонташ хеле хуб аст, аз рӯи суратам маълум. натижаҳои патолог ва аз ҳама муҳим насоси замонавӣ, сани насос барои кашидани оби ҳоҷатхона, баня ва кухнӣ дорад, ки ҳаҷмаш хурд ва иқтидораш калон мебошад. баъзеҳо савол медиҳанд, ки агар подвал бошад, турбаҳои обгузар хатар дорад, лекин хушбахтона дар ин ҷо ҳатто ягон турба нест. ҳамаро аз навсозӣ карда ва ба дигар тараф гузаронидаанд. ҳуҷҷатҳояш тайёр аст, срочно фурӯхта мешавад, мегӯяд соҳибуш. нархаш 150 000 сомонӣ, 45 метри квадратӣ мебошад. марҳамат. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи каналмон чун ҳар вақта муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. хона бетаъмир аст. коробка дар 13 микрорайони шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст, рӯ па рӯи мактаби 23 дар новостройка. дар наздаш масҷиди Такво ва бозорчаи Наврӯз аст. нархаш 195 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Раҳимойка. поёни корвон мебошад. 3 сотиқ замин ва 10 дархона дорад. дӯстони азиз, аниқтараш 4 та духонага бо ҳоҷатхонаву ҳамом, кухниш ва 2 таи дигар якхонага, инчунин бо ҳоҷатхонаву ҳамом ва кухнӣ. дӯстони азиз,
нархаш $62000 мебошад. Срочно фурухта мешавад. Дӯстони азиз, аз нархи пештараш хеле арзонтар шуд, аз сабабе ки хона срочно фурухта мешавад. Ҳамин ҳавлия мо сёмкаи алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментария ҳамин видео мемонам. марҳамат дароин тамошо кунед. Дӯстони азиз, метавонед хонаи харидорӣ карда худатон зиндагӣ кунед ё ин ки метавонед ба иҷора супоред. ҳар моҳ даромад гиред. Дӯстони азиз, даромади зиёд мешавад, чунки 4 та духонагае ва 2 та якхонага. Дӯстони азиз, марҳамат, фурсатро аз даст надиҳед. ва боз хотир расон мекунем ки ҳамаи хонаҳош таъмир доранд. 4 та духонага бо ҳоҷатхона ва ҳамом кухнишон ва 2 та дигар якхонага бо ҳоҷатхона ва ҳамому кухни. Бо барқ ва об умуман мушкил нест. барқи сефаза, яъне свети сефаза мебошад. марҳамат, дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб 17 сотиқ замин дорад. мевагиҳо, боду ҳавои тоза ҳамаш ҳаст. Дӯстони азиз, қариб ки роҳи Сафеддараяй 39 километр. 2 дархона дорад, ошхона, газхона ҳаст, об ва барқ ҳам дорад. қариб ки назди роҳи Мошингард, ноҳияи Варзоб, шаҳрчаи Такобда ҷойгир аст. нархаш 750 000 сомонӣ. боз камтар арзон мекунем, мегӯяд соҳибош. алиша мешавад бо квартира дар шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. марҳамат. боз як хонаи дигар дар шаҳри Душанбе. ин хонаам сёмкаи алоҳидааш дар каналмон ҳаст. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. хона дар чортуд ҷойгира ноҳияи синои шаҳри Душанбе. 4,8 сотиқ замин, қариб 5 сотиқ заминай. 3 дархона дорад, таъмир доранд. Дӯстони азиз, нархаш аз нархи пештараш арзонтар шуд. ҳамагӣ $51000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. рақамҳои Россия ватсап доранд. Дӯстони азиз, марҳамат, ин хонаам срочно фурӯхта мешавад. барои ҳамин фурсатро аз даст надиҳед. қариб 5 сотиқ замин мебошад ва 3 дархона дорад. дар чортуд ҷойгира, ҳамин назди мактабда ҷойгира. магазинҳову мактабу дигару дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздики хона мебошад. маҳаллаи чортуда кадоме надонад, ин ҳамин поёни политехникуме. Дӯстони азиз, яъне ай раҳош через политехникум мебошад. минтақаи хубай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, аллакай сеюм хонаи шаҳри Душанбе Падрядай, дар восточни халма ҷойгир аст. 7 километр пеши бозори Ховарон. 12 сотиқ замин мебошад. заминаш калон аст. бинои сеошонага, сеюм ошонаш мансард. сауна дорад, 3 зали калон, 8 дархона. нархаш $105000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. марҳамат, дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. кадоме ки то ҳамин момента тамошо кард, дар комментария рақами 12 монед бениҳоят хурсанд мешавем. дӯстони азиз, ва ягон хел пешниҳод доштагӣ бошен оиди канал, оиди наворҳо ё ин ки фикрҳои худатонро гуфтанӣ бошен оиди наворҳомон, ҳатман дар комментария нависен. ҳамаи комментариётона мехонем. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.